ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, ман барои шумо хостам ки тарзи тайёр намудани стаканчики, боз як номи дига дора муравейник. ин як намуд печени бо лаззатай ва кам расход. ба мо лозимай 250 грамм маргарин, 2 дона тухм, каме намак ва як қошиқ сметана. тамом. дар ами тесташ ҳама чиз лозимай. тамом. орд тақрибан 700 грамм рафтагиай. бо ба чашм нигоҳ кунен. аввал як стакан орда дар коса бигирен, бо маргарин умоч кунен. баъд вақте ки диден ки ами зволае ки шӯридестен систаре, бо орд ҳамроҳ кардан гирен. сахт так бояд бишӯренша. ҳами хел золара сахт мешӯрем, барое ки бо тиёрка гузаронданаш осон шава вақти сахт боша. анами хел дӯстони азиз, ман маргарини ҳами хел ба чанд қисм тақсим карда майдача кардам, то ки тестарак ҳами хел крошка шава. дар ҳарорати хона мондагӣ будам. агар ки хоҳен бо тиёрка крошка кунен. ман бо ин тарз карданша нағз мебинам. ҳам осонакай тез анам хел крошка мешава. 2 дона тухма ҳамроҳ мекунем ва як қошиқ сметанара. намака дар вақти орд бо крошка кардани маргарин ҳамроҳ карда будам. каме намак буд. ва орда нами хел ман ҳамроҳ мекунам. бисёртар ҳамроҳ мекунам ки як бора шӯриданда сахт так биёя. бинен звола чихи сахтай. мо шӯридан мегирем, ҳами хел ҷамъ мешава. ҳамроҳ кишидан гирифт, хамир ҷамъ меша, сахтаки хушрӯ мешава. ҳами хел худаш хамири мулоими хамири беҳад хушрӯ мебояд ки аз дасти одам ҷудо шудан мегира. бо хоҳиши подписчикои азизам буд ки хоҳиш кардан, иншоалло ман вақт ёфта барои шумо навор кардан мегирам. дӯстони азиз, баъд мегирем ба 3 қисм тақсим карда дар морозилник 1 соат мемонем. 1 соат мемонем, сахтаки хушрӯ мешавад, тиёркадат осон мешавад. хамир худаш сахтаки хушрӯай. орда бинен ами 1 кило ҳаяй, қариб 200 граммаш мондай, 800 грамм, 700-800 грамм рафтагия. дӯстони азиз, анами хел дар лист бе пергаментам боша мешава, намечаспаи рӯғанияй хуча ҷудо мекуна аз лист. инам хел дӯстони азиз, тиёрка мекунем. тиёркаи мара болак шикастай, камтар кор неудоб нашудестай. инам хел бояд тунук кунем, ҳамаи ҷошда духовкара гирён бимонем, дар ҳарорати 200 градус мемонем. пухта гирифтан мегирем дар мобайн. хел ҳамаша тунук мекунем ки ғавз намона боло ба боло. тез да сирх шуда гирифтан мегирем. сирхи бад намекунен, ҳами тилоранг меша, зардак мешава, мегирем. зардаки ки камтар хали гузаштагиай. сирхи бад нашуда ки насӯзонем. ина дӯстони азиз, анам хел ҷудо када ба ҳар тараф тунук мекунем. ина дӯстони азизи ман тайёр шуд. ина сирхаки тилоранг. ина чиқа вай шудагиай, песочни амха мереза, орд бори мекуниша мереза. анам хел мегирем, камта хунук шуд. бо дар дига листам тайёр кардагим дӯстони азиз. 2 листа пухтестам, тез пухта мегирам. ина такжда бинен равғануш буромадагиай ва ҳеҷ гап надора. вай ҳама худаш тестай равғандори песочния.
дӯстони азизи ман мехоҳам ки барои шуморам кор ёбам, барое ки дар хона нишаста зиқ нашавен, дар ки ҷое набошен зиқитона ба ҳамин кор мебурорен, ҳам маош кор мекунен, ҳам зиндагӣ пеш мерава, аллакай сатҳи зиндагӣ дигар шава, вақти одамам хуш мешавад. Дӯстони азиз, шумо метавонед дар ҳамин ширкати Фаберлик кор кунед. Танҳо ман ҳозирашда ҳамин Фаберлика интихоб кардам, барое ки дар каталоги Фаберлик тамоми таҷҳизотҳои хона, барои тозагӣ, барои хушбӯйкунандаи ҳар як зан, ҳама намуди косметикаи ҳамин Фаберлик барои мо лозима. Мо бояд харидорӣ кунем аз мағоза, лекин шумо метавонед ки аз ҳаминҷа гирем бо скидкаҳои баланд, бо як плюсаи дигар дора, ҳар як каталог шумо харид кунем, боз як тӯҳфаи беҳтарин барои шумо дода мешавад. дар соли 2023 боз тӯҳфаҳои беҳтарин барои ҳар яки мо мондагиян. Дер накунем, ба ҳамин номеро ки рӯи экранда ҳастай зебо нависен, ҳамаша бо тарзи осон барои шумо мефаҳмонанд. чӣ хел чун вице-директор шудан, чӣ хел ба роҳи осон тезда ба қуллаҳои баланд рафтан, шагоша ба осонӣ шумода мефаҳмонад, чӣ хел шумо муваффақ шавен. ҳар як зан аз худаш вобастае. вақте кӯшиш кардӣ, меҳнат кардӣ, ба қадри чиз мерасен, баъд кора шумо ҳамин хел пеш мебарен, метонен аз уҳдаш мебуроен. дӯстони азизи ман, шумо ҳамаи чиза аз мағоза мехарен, шумо аз инҷа гирен, шумода выгоднитара, ҳам арзон мегирен, ҳам бо плюс маош мегирен, боз бонус дода мешавад аз тарафи компания. барои ҳамон шумо дер накунен. ҳар як вақте ки мо беҳуда мегзаронем, ин вақтҳо ғаниматае ки мо зиндагимона дигаргун кунем. мо метавонем ки ҳамин кора то охира пеш барем. саломат бошед. бо кадомеш ки калонтар бошад, дӯстони азиз, анамура майдатар мекунем ба даст, ана хел мечиқенша, худаш ҳамин хел песочники ҳастай, ордбори тит мешавад. майдаш кардан мегирем. баъд каме чормағз дар кора, чормағза майда мекунем, анам хел ва дарунашда ҳамроҳ мекунем. тақрибан 200 грамм чормағз дар кора. набошам ҳеҷ гап надора, ҳамин хелам мешава. бо боша бо таъми ҳамо песочни печенира бо лаззат мекунад. стаканчика бо қолаби стаканчики мекунем. номуш стаканчика, ҳам бо муравейник меган, печёни муравейник меган. ҳай чанд ном дора, беҳад нағз мебӯя. ва торти муравейникам дар канали ма ҳастай. касони тамошо кардагӣ нестан, дароен тамошо кунед. муравейники ки ман тайёр кардам беҳад хушромадагиай, куллача карда майда майда, вай бо дигар тарз қатияй. шумо метавонед ки муравейника бо анами намуд тиёрка қатӣ кунед. ирам боло ба боло мекунед, як торт бори тайёр мекунед. холаб инем хел дар косаи калон мекунед, скушонка мекунед, пресс мекунед, он хел чапа мекунед, ҷудо мешава. вақт метавонед шумо бо пишевой пакет кунед. хуш рӯҳакак мечаспа, дар халдени монден камтар сахт шуд, ҷудо мекунед, муравейники хеле гирдак мешава. агар ки хоҳем ки ҳамира торт кунед, ҳамин рецепт, ҳамин чизе ки дар ҳамин андохтем фарқ надора, хоҳ печен шава, хоҳ торт шава. саломат бошед дӯстони азиз. кадоме ки то охири навора ҳамроҳи мо боша, худованд нигаҳбонаш боша. лайка фаромӯш накунен. лайко камай дӯстони азиз, аз шумо ҳичи намерава. шумо фақат я лайк мемонен ки канали мо то ки поделиться шава, як зани дигар мебина, як бонуи дигар мебина, аз ҳамин чизо мепаза. хела бо савоби мо ҳам мераса, савоби шумо ҳам мераса ки шумо ҳам хел кори нек карден. худаш амали нек, кори нек худаш савобай. дар ислом бояд ҳама вақт мо бо дили кушод, ҳам бо суханои нағз як каса хурсанд кунем. аз мо ҳамиқа мерава, мо ҳамиқа хубӣ карда метонем дар ин дунё. дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошем. фақат ҳамин амали нек ки кардем, худованд худаш нигоҳ дора аз боло, бо самараша ба мо метиҳад. барои ҳамон шумо метонем ки ҳамеша кори хайр кунен, коре ки нисбати як кас, агар хайри молиявӣ ҳам карда натонен, хайре ки як кори нек кунен, ки мисол инами як кас да як чия ёд метиҳен, як каса сухани нағз мегӯен, як каса мисол каме ёрдами
дигар хел метиҳед, на ин ки молиявӣ. Анамо ҳамаш кори хайрай, нияти некай. худованд ҳамеша мехоҳад дилои соф ба мо насиб гардона. дӯстони азизи ман, анами хел сугӯшонкара бинед, ғавси хушрӯвай. анами сугӯшонкаи ғавс қати бо хушрӯтар мебиёяд. вақте аз стакан ҷудо ки карден сахта ки хушрӯ места. агар сугӯшонка надошта бошен, шумо метавонед варёнкарам истифода баред. беҳад варёнка қатъиян бамаза мешавад. ҳар душ ҳамихе ғавсак боша бо хушрӯвай. инами хел ҳамроҳ кардестам, аралаш кардестам. бинед, чормағзам ҳамроҳ кардам. анам хеле ба дастом майдатар кардам ки як размер шава ҳамаш. сугӯшонкаи ғавс беҳад мада мақбул шуд аз ҷиҳате ки хушрӯ ҳамира пресда мечаспона, меқапа. вақти тинуктар боша хеле намеқапа уқахча дар ҳами мода ҳозирашда муҳим роли ки бичаспа сахти хушрӯ биёяд. бо варёнкарам хубай духтаро ма торти муравейника бо варёнка карда будам. касе тамошо кардагӣ нестед, тамошо кунед. бо роҳи осон ма фаҳмондагиям торти муравейника. ана духтаро ма гирифтам камтар оби широгарм. баъд ҳама хел стакана гирифтам, дар об тар кардам. ҳами 3-4 тайёр кунед, ба як бор тар кунед. ҳар бор тар накунед. 3-4 тайёр кунед, анхе ба қошуқ мегирем, стаканда сахт пресс мекунем, анхе мефурӯям. 3-4 дона пас кунед. ина ма 2-3 кардам, хушрӯ мефурӯя. вақти 3-4 ташам кардам, ҳами хел мефурӯя, фарқ надора. мақсад 5-6 та накунед, ҳами 3-4 пас стакана як бор дар об тар карда бигирен. камтар бо ҷудошавӣ ҳами печёнӣ осон мешавад. вақте ки пур карден стаканда ба қошуқ, ба стакан буҷиқен, ҳами пресс бурӣ кунед. умуман ма даста бо даст накардам, ҳамаша ба қошуқ кардам. тез ягон ҷо чиркин намешавад. осонакак мекунед. агар хоҳем ба даст кунед, даста дар об тар карда мекунед, барое ки сугӯшонка дора камтар часпак шудагӣ мечаспа даста. ма ба қошуқ кардам, ҳами хел корум осон шуд, ягон ҷо чиркинам нашуд. манам хел ҳамаша тайёр кардам духтаро, инами қа мешава ҳамаш. ороиши болош бо таби дили хутонай. кадоме ки глазур надора, шумо метавонед сугӯшони молокоро бо какао ҳамроҳ карда болошдам хи глазур кунед. бо вид метиҳами глазур намудча дигар мекунад. дӯстони азиз, ин дар халадени истодак то саҳара ҳами хел сахтаки хушрӯ шудае ки бинед намереза, сахтаки хушрӯи резонак. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо тарзи тайёр намудани дамламае ки ма худам тайёр мекунам, анамо рецепти худма барои шумо нишон метиҳам. беҳад болаззат мебиёяд. ма капустша камтар бисёр гирифтам, барое ки капуст об мешава, камакак мешава. баъд капуста барои кӯдакои ма маҳқулан, капуста нағз мебинанд. дамлама ё хали таф метӣ, жарид мекунӣ, беҳад бамаза мешава. баъд инами хел гӯштуша намиқа
Иҷа таматай дӯстони азиз, таматоя мевай, помидор боша помидор истифода барем, тамат истифода бурдистам, помидор нистай. Ана намак, иҷа да мурч, зира ва тухми гашнич, се намуд приправа. Иҷа да ма замороженӣ кардагӣ будам болгарский сирхи сабз, ай ҳамо гирифтам. Иҷа да нахоти тар кардагӣ ва лаврови лист. Дӯстони картошка ва пиёз. Инам маҳсулот ва як кавлез руған ма меандозум. Ҳар кас ҳар хел ба фикрам тайёр мекуна. Ма бо ҳамин тарз ҳама вақт тайёр мекунам. Хостам ки барои шумо ҳам нишон диҳам тарзи тайёр намудани дамлама. аввал як кавлез равған меандозам, баъд гӯшта меандозам, анам хел камтар сирх мекунам. Анамиқа сирх мекунам, баъд паст мекунам алоби такша, резакадаги тайёр ҳамаш мондагиай. Баъд анам хел боло ба боло мечинам. Алобши паст кадагим намечаспа, бехавотир бошен дӯстони азиз. Вақте ки ма камтар гӯшта тафт дода сирх кардам, таъми ҳамин хӯрок дигартар мешавад. баъзеҳо тафт надода ҳам хел боло ба боло мечинанд. Ҳама ҳар хел тайёр мекунанд дӯстони азизи ма. Барои ҳамо ман хостам ки анами хӯроки болаззата бо таъби дили худам тайёр кунам ва лаззаташ беҳад бо такрорай тайёр кунем, пушаймон намешавем. Як мотиватсия барои бонвон мешавад ки анам хел хӯрокҳои ҳар хела тайёр мекунем аз рӯи видеои мо тамошо карда. ҳар яке ба шумо бо маъқул мешавад тарзи тайёркунии ини видеои ман. Фарзандои ман нағз мебинанд, ҳамааш ҳам хел дамламара бо як намуди дига ҳам хел жарид қати картошка мекунам. Капустара беҳад нағз мебинанд охалишам. иншоалло кам кам наворода нишон додан мегирам. бинен иҷада як стакан обда 2 қошуқ тамат андохтам. Агар ки помидор дошта бошен, умуман тамат ҳичи намеандозем. Помидори холи реза карда мемонен, тамом ҳам помидор оли тамата бозӣ мекунад. хӯроки мо 35 дақиқада мепазад дӯстони азиз. Аввал баланд мемонем ки камтар буҷуша, баъде ки ҷӯшид паст мемонемша, 35 дақиқада тайёр мешава. ҳамаш хуш вакак мепазад. ина тайёр шуд. хӯрок тайёр шуд дӯстони азизи ма. инами хел дамламае ки бо рецепти ма анами хел мебиёяд. ба ма хеле маъқулай. хай бо шумо ҳам тайёр кунен. нависен дар комментария ки чӣ хел омад ё ки чӣ хел тайёр мекунад. дар комментария нависен. бо як кас меомӯза як навигарии дигар тарзи тайёр намудани дамламара. салати сабзигӣ дар канали ма ҳаст, тайёр карда будам. қатъи ами капуст реза кардам, салатиш кардам, беҳад болаззат шудагия ва салати шакаробӣ карда будам. аз ваям ҳастай бо кефир. ба мо иштиёи таом, ба ҳамаи шуморам низ таманно дорам иштиёи таом. ҳамешам хел хӯрокҳои болаззат кунем барои оилаи худтон. сарбаланду хонаобод бошен то наворҳои оянда. дӯстони азизи ман, худованд нигаҳбонтон бошад, дар куҷое набошед. خدایا هر گرسنه را سیر کن، هر برهنه را بپوشان، هر قرضدار را قرضش را ادا کن، هر غمزده را غمش را برطرف نما، هر غریب را به وطن بازگردان، هر اسیر را آزاد کن، هر بخت را صاحب بخت بساز، هر خانه را صاحب خانه بگردان، هر فرزند را صاحب فرزندانی سالم و صالح بساز. زمینی خانه را بلبل بیکارم، براحت آچه جان چشمی تیزارم.